дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. Ин лаҳза мо аҳли эҷоди барнома аз намудем ки ба яке аз пойгоҳҳои омодакунандаи кадрҳои соҳаи сайёҳии мамлакат донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов ташриф биёрем ва аз фаъолияти амалию назариявии факултаи сайёҳии кӯҳии донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов барои шумо маълумот бидиҳем. Агар мехоҳед дар бораи намуди сайёҳии варзишӣ, сайёҳии кӯҳӣ маълумот пайдо кунед ва ё довталаб ҳастеду ихтисоси инак ба ҷомеа зарурӣ ва серталаботи соҳаи сайёҳии кӯҳии мамлакат таваҷҷӯҳи шуморо ба худ ҷалб намудааст, пас ин барнома барои шумост. Моро ҳамроҳ бошед. дар паёми имсолаи худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар бораи сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ вобаста ба рушди сайёҳӣ дар мамлакат суханронӣ намуда таъкид доштанд ки барои таъмин намудани рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ зарур аст ки кумитаи рушди сайёҳӣ корро ҷиҳати зиёд кардани номгӯи хизматрасониҳои сайёҳӣ, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳо дар соҳа, роҳандозии васеъи сайёҳии табобатӣ, экологӣ ва кӯҳнавардӣ густариш бахшад. дар ин раванд бояд ба масъалаҳои самаранок ва бо сифати баланд татбиқ намудани лоиҳаҳои сармоягузории соҳа, идома додани бунёди инфраструктураи сайёҳӣ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ, баландбардоштани мавқеи байналмилалии кишвар, ташаккули бренди миллии фарогири имкониятҳои сайёҳӣ ва муаррифии он дар арсаи ҷаҳонӣ, инчунин таъмини иқтидори кадрии соҳа диққати ҷиддӣ дода шавад. имрӯзҳо дар Тоҷикистон бо ин мақсад тамоми сохтору идораҳо, муассисаҳои олию касбӣ ва макотиби миёна сай доранд то саҳме барои равнақ ёфтани сайёҳӣ дар мамлакат гузоранд. ҳамчунин вобаста ба самти мазкур сохтори махсус таъсис дода шуда дар як қатор донишгоҳу донишкада, коллеҷу литсейҳо мутахассисони соҳаи сайёҳӣ омода карда мешаванд. вобаста ба ин барои боз ҳам заминаҳои устувор фароҳам овардан дар самти сайёҳии кӯҳии мамлакат зарур аст ки ба сифати таҳсилот ва саводнокии кадрҳои соҳаи сайёҳӣ ва сайёҳии кӯҳӣ таваҷҷӯҳи зиёд намуд. дар ҷумҳурӣ ба омодасозии кадрҳои соҳаи сайёҳӣ беш аз 10 муассисаи олии таълимӣ ва миёнаи махсус машғуланд. яке аз онҳо муассисаи давлатии донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов мебошад. дар донишкадаи мазкур аз 12 августи соли 2011 факултаи махсуси сайёҳии кӯҳӣ фаъолият менамояд ки ба омодасозии кадрҳои соҳаи сайёҳӣ варзиши кӯҳӣ машғул аст. сайёҳӣ намудааст дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов факултети сайёҳии кӯҳӣ фаъолият менамояд ки дар ин факултет 4 кафедра дар тобиати он мебошанд. аз он ҷумла кафедраи назария методикаи тарбияи ҷисмонӣ, кафедраи анатомия ва физиология ва кафедраи менеҷмент ва сайёҳӣ мебошад ки ин кафедра махсусан кафедра мебошад ки дар самти сайёҳӣ ба донишҷӯён дарс мегузоранд. дар кафедраи менеҷмент ва сайёҳӣ зиёда аз 20 нафар омӯзгор фаъолият мекунанд ки аз онҳо 2 нафари он доктори илмҳо мебошанд ва 2 нафари дигараш номзади илм ва 7 нафари он номзад ба устоди варзиши сайёҳӣ кӯҳнавардӣ ва устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба сайёҳӣ кӯҳнавардӣ мебошанд. дар фаъолияти факултети сайёҳии кӯҳӣ донишҷӯёни мо дар тамоми мусобиқаҳое ки дар самти сайёҳӣ фаъолият мекунанд байни муассисаҳои таҳсилоти олии шаҳри Душанбе ва ҷумҳурии Тоҷикистон ки баргузор мешавад дар он фаъолона иштирок мекунанд ва зиёда аз 44 нафар донишҷӯёни мо номзад ба устоди варзиши сайёҳии кӯҳнавардӣ мебошанд ва 22 нафари он устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба сайёҳии кӯҳнавардӣ сазовор шудаанд. донишкадаи мо ягона манбае мебошад ки барои тайёр намудани мутахассисони соҳаи сайёҳии кӯҳнавардӣ дар оянда барои меҳмонон ё ширкатҳои сайёҳие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд
баъди хатми донишгоҳ дар он ҷо рафта ҳамчун мутахассиси ҷавон, ҳамчун мутахассисе ки дар соҳаи сайёҳӣ фаъолият мекунанд, дар он ҷо рафта кору фаъолияти худро идома медиҳанд. бояд гуфт ки бинобар сабаби 93% ҷумҳурӣ кӯҳзор буданаш, соҳаи сайёҳии кӯҳӣ ва умуман сайёҳӣ давоми солҳои охир яке аз соҳаҳои сердаромади иқтисодиёт ба шумор рафта, дар аксарияти давлатҳои ҷаҳон ба таъмини шуғли аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои кории иловагӣ мусоидат намуда ба иқтисодиёт таъсири мусбат мерасонад. боиси ифтихор аст ки дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат ба масъалаҳои инкишофи соҳаи сайёҳӣ ва танзими давлатии он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардидааст. зеро маҳз президенти ҷумҳурӣ ҳамчун муаррифгари ҷумҳурии Тоҷикистон бо эълони сиёсати дарҳои боз равобити байналмилалии мамлакатро тақвият бахшиданд ва ин сиёсат имрӯз низ бо муваффақият идома дорад. ин аст ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми имсолаи худ тарбияи кадрҳои баландихтисосу лаёқатмандро омили асосии пешрафту шукуфоии Тоҷикистони соҳиби истиқлол арзёбӣ намуданд. дар ин замина зарур аст ки барои омода намудани стандартҳои давлатии таҳсилоти олии касбӣ, китобҳои дарсӣ, воситаҳои таълимӣ ва дастуру нишондодҳои методӣ кормандону коршиносони варзидаи соҳаи сайёҳӣ ҷалб шаванд. донишкарда аз тамоми маводҳои таълимие ки барои дар самти соҳаи сайёҳӣ мебошад, дастурҳо, китобҳои таълимӣ ба чоп расидааст. барои донишҷӯёне ки дар ин самт фаъолият мекунанд, донишгарда шароитҳоро фароҳам овардааст ки махсусан барои факултети сайёҳии кӯҳӣ бинои алоҳидае сохта ба истифода додааст ки мо факултети худро дар он ҷо дарсҳои назариявӣ амалии худро бо шароити муосир, замонавӣ ва китобхонаи электронӣ барои факултети мо донишкарда муҳайё кардааст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамасола ба донишкардаи мо кӯмакҳои худро мерасонанд ва мо аз кӯмакҳои онҳо истифода бурда тамоми лавозимотҳое ки барои довталабон ба донишгоҳи мо фароҳам меоваранд, мо шароитҳоро муҳайё намудаем. ташкил ва баргузории машғулиятҳои омӯзишии амалӣ дар ширкату корхонаҳои сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо, мавзеъҳои истироҳативу фароғат, осоишгоҳҳо, ширкатҳои нақлиётӣ ва макотибҳои олӣ метавонад ба болоравии малакаву маҳорати муҳассилини ихтисосҳои сайёҳии муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ мусоидат кунад, зеро омезиши назария ва амалия хусусияти асосии таҳсилот дар риштаи сайёҳӣ ва меҳмонпазироӣ мебошад. дар нақша аст ки аз минтақаи сайёҳӣ Қаратоқ дидан намоем ва дар ин хатсайри мо зиёда аз 50 донишҷӯ сафарбар карда мешаванд ки асос мақсади сафари мо аз он иборат аст ки дар моҳи оянда дар байни муассисаҳои таҳсилоти олии шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз намуди сайёҳӣ кӯҳнавардӣ, яъне алпинизм баргузор мешавад. умедвор ҳастем ки донишҷӯёни факултети сайёҳии кӯҳӣ дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи намоён мегарданд. дар маҷмӯъ раванди таҳсилоти тахассусии соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат бо вуҷуди пешравиҳои чашмрас ҳанӯз ҳам кофӣ набуда, беҳбудиро тақозо дорад. тарбияи мутахассисони соҳаи сайёҳӣ, рисолати субъектҳои хоҷагидории соҳа, олимону коршиносон, омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, мақомоти идоракунии давлатии соҳаи сайёҳӣ мебошад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки на ҳамаи хатмкардагони риштаҳои сайёҳии муассисаҳои таҳсилоти олии касбии мамлакат бо ҷойи кор таъмин мешаванд ва сатҳу сифати тайёр намудани мутахассисон низ беҳбудиро тақозо дорад. ман мутахассиси ҷавони ин соҳа буда мехостам ки ба тамоми ҷаҳон меҳмоное ки аз дигар мамлакатҳо, хориҷаҳо сафар ба Тоҷикистон мекунанд, ман Тоҷикистонро ҳамчун кишвари сайёҳӣ муаррифӣ намоям. донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Муъмин Раҳимов дорои факултети
сайёҳии кӯҳӣ мебошад, ки тӯли 10 сол аст, ки фаъолият дорад ва ҳамасола қабули довталабон ба ҳаҷми 300 нафар расида истодааст. Инчунин тӯли 10 соле аст, ки хатмкунандагони ин факултет ҳамасола ба ҳисоби 80-70 нафар ба корҳое ки аз рӯи ихтисоси худ фаъолият менамоянд сафарбар карда мешавад. Масалан, дар базаҳои туристӣ фаъолият мекунанд донишҷӯёни моҳо. Инчунин дар меҳмонхонаҳое ҳастанд, ки фаъолияти сайёҳӣ, хизматрасонӣ, ҳамчун меҳмондорӣ дар он ҷо фаъолият мекунанд. Инчунин донишҷӯёне ҳастанд, ки ҳамчун инструктор гӯё ки роҳбалад оид ба сайёҳӣ, масалан аз дигар давлат вақте ки ташриф меоранд ба давлати мо тариқи саёҳат намуданд, ҳамин донишҷӯёни мо ҳамин нафарҳо катин бо забонҳои гуногун, яъне забони англисӣ, забони русӣ бо онҳо гуфтугузор карда онҳоро роҳбаладӣ мекунанд. Яъне ки анамон мавқеи ки интихоб шудааст, муайян шудааст, сафарбар менамоянд бо онҳо ва нишон медиҳанд анамон нуқтаҳое ки саёҳат кунанд бояд. Ба кӯҳ баромадан, масалан ба дашт баромадан. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки миёни донишҷӯён бахусус муҳассилини соҳаи сайёҳӣ монеаи забонӣ аз байн рафта истодааст, ки ин фолинек аст, вале барои мутахассисони соҳаи сайёҳӣ ғайр аз донистани забони англисӣ боз балад будан бо забонҳои олмонӣ, фаронсавӣ, чинӣ, испанӣ аз манфиат холӣ нест. инчунин донистани тариху фарҳанг, географияи мамлакат, нозукиҳои соҳа ва пешниҳоди хизматрасонии сатҳи баланд барои кадрҳои сайёҳӣ ниҳоят муҳим аст. ҳамин тавр бо умедворӣ метавон гуфт, ки солҳои наздик мушкили норасоии кадрҳои соҳаи сайёҳӣ, ки барои иқтисодиёти мамлакат муҳим арзёбӣ мешавад, бо кӯшишу талошҳои пайвастаи масъулону алоқамандон бартараф мегардад. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни барномаи имрӯза. бо умеди саломативу сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда, хайр. ҳамеша дӯстдори саёҳату варзиш бошед.